салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Top Tajix. ба барномаи имрӯзаи мо имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои машҳури филми Қавл Явуз ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tajix обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. Толга Сароташ 1 январи соли 1991 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омадааст. онҳо дар оила 5 фарзанд мебошанд ки ӯ фарзанди миёнагӣ аст. Толга литсей ба номи Халил Аканатро бо дониши хуб ба хатм расондааст. Толга Сароташ аз хурдӣ бисёр шавқу ҳаваси ҳунарпешагӣ дошт. аз ҳамин сабаб баъди хатми литсей ба театре бо номи Эсенюрт Беледие ворид мешавад ва сабақҳои ҳунарпешагиро низ мегирад ва дар нақшҳои театрӣ низ нақш меофарад. Толга Сароташ аввалин бор дар филми Бахти Кара бо характери Барқ нақшофарӣ кардааст. ин ҳунарманди ҷавон донишгоҳи шаҳри Истамбул факултаи таълимии кушода ва фосилавии географиро хатм кардааст. Толга ба ғайр аз ҳунарманд буданаш инчунин истеъдоди мусиқии драмавӣ низ дорад ва ҳатто гурӯҳи гитаристии худро дорад. Толга Сароташ то ҳол оиладор нест. ӯ мегӯяд ки оиладор шуданам ба хоси худост. ҳар гоҳ ки ӯ хост мешавад. аммо дар газетаҳо ва дар сайтҳои иҷтимоӣ интернетӣ ҳазорҳо духтарҳо паёмҳои ошиқона ба ӯ равон мекунанд ва мехоҳанд ки дар ҳаёт бо ӯ бошанд. аммо ӯ мегӯяд худованд касеро ки бароям лоиқ донад ҳамон мешавад. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Толга Сароташ нақшофарӣ кардааст. Толга Сароташ соли 2008 дар филми Бахти Кара бо характери Берқ нақшофарӣ кардааст. соли 2010 дар филми Белинмеен Яшин Ёргун бо тахаллуси Беркҷан нақш офаридааст. ва боз худи ҳамон сол дар филми Каладеки Ялнузлук бо характери Феяз ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2011 дар силсилафилми телевизионӣ бо номи Сенде Гитме нақшофарӣ кардааст. соли 2012 дар силсилафилми Арка Сокаклар нақш офаридааст. соли 2013 бошад дар силсилафилмҳои Ойле бир кечер Заманоки ва 20 дақиқа, инчунин дар силсилафилми Муҳташами Зил дар мавсими чорумаш дар нақши Шеҳзада Ҷиҳангир нақшофарӣ кардааст. соли 2014 дар силсилафилмҳои Буюк Сургун Кавказия ва дар силсилафилми Беним Адам Гултепа бо характери Мурад нақшофарӣ кардааст. соли 2015 дар силсилафилми Гунешин қизлари бо тахаллуси Али Мертоғлу нақшофарӣ кардааст. соли 2017 бошад дар филми Коту Чоҷук бо тахаллуси Мерт нақшофарӣ кардааст. инчунин худи ҳамон сол, яъне аз соли 2017 сар карда инҷониб то ҳол дар силсилафилми Сӯз бо характери Явуз нақшофарӣ дорад.
дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. Барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. Хайр, то барномаҳои оянда. Худо ёру мададгоратон бод. салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Top Tagiks ба барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои машҳури филми Қавл Явуз ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. Толга Сароташ 1 январи соли 1991 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омадааст. онҳо дар оила 5 фарзанд мебошанд ки ӯ фарзанди миёнагӣ аст. толга литсей ба номи Халил Аканатро бо дониши хуб ба хатм расондааст. толга Сароташ аз хурдӣ бисёр шавқу ҳаваси ҳунарпешагӣ дошт. аз ҳамин сабаб баъди хатми литсей ба театре бо номи Эсенюрт Беледие ворид мешавад ва сабақҳои ҳунарпешагиро низ мегирад ва дар нақшҳои театрӣ низ нақш меофарад. толга Сароташ аввалин бор дар филми Баҳти Кара бо характери Барқ нақшофарӣ кардааст. ин ҳунарманди ҷавон донишгоҳи шаҳри Истамбул факултаи таълимии кушода ва фосилавии географиро хатм кардааст. толга ба ғайр аз ҳунарманд буданаш инчунин истеъдоди мусиқии драмавӣ низ дорад ва ҳатто гурӯҳи гитаристии худро дорад. толга Сароташ то ҳол оиладор нест. ӯ мегӯяд ки оиладор шуданам ба хости худост. ҳар гоҳ ки ӯ хост мешавад. аммо дар газетаҳо ва дар сайтҳои иҷтимоии интернетӣ ҳазорҳо духтарҳо паёмҳои ошиқона ба ӯ равон мекунанд ва мехоҳанд ки дар ҳаёт бо ӯ бошанд. аммо ӯ мегӯяд худованд касеро ки бароям лоиқ донад ҳамон мешавад. филмҳо ва силсилафилмҳое ки толга Сароташ нақшофарӣ кардааст. толга Сароташ соли 2008 дар филми Баҳти Кара бо характери Берқ нақшофарӣ кардааст. соли 2010 дар филми Белинмеен Яшин Ёргун бо тахаллуси Беркҷан нақш офаридааст. ва боз худи ҳамон сол дар филми Каладеки Ялнузлук бо характери Феяз ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2011 дар силсилафилми телевизионӣ бо номи Сенде Гитме нақшофарӣ кардааст. соли 2012 дар силсилафилми Арка Сокаклар нақш офаридааст. соли 2013 бошад дар силсилафилмҳои Ойле бир кечер Заманоки ва 20 дақиқа, инчунин дар силсилафилми Муҳташами Зил дар мавсими чорумаш дар нақши Шеҳзода Ҷиҳангир нақшофарӣ кардааст. соли 2014 дар силсилафилмҳои Буюк Сургун Кавказия ва дар силсилафилми Беним Адам Гултепа бо характери Мурад нақшофарӣ кардааст.
соли 2015 дар силсила филми гунешин қизлари бо тахаллуси Али Мертоғлу нақшофарӣ кардааст. соли 2017 бошад дар филми Коту Чоҷук бо тахаллуси Мерт нақшофарӣ кардааст. инчунин худи ҳамон сол, яъне аз соли 2017 сар карда инҷониб то ҳол дар силсила филми Сӯз бо характери Явоз нақшофарӣ дорад. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. Барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. Барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. Хайр, то барномаҳои оянда. Худо ёру мададгоратон бод.